در مبانی بچه ها کلان شدم. ما یکم بچه رو زدگی هستی؟ بله به این هم شوه. هنگامی که مادر بشم، زن بشم، زر و زیوردار پوشم. عاشق شده؟ البته بیروشکی نمیشوه. شایدم زیبا نباشم، شایدم خشرو نباشم، شایدم سختی بد عادی باشم، اما خدمم کسی های خدم زیادی نمیسازم. دو برادر دارم، به اندازه رشک میکنن. من هرچند که بگم سخنام حد کنار نداره، برای که تشنه گپم جگه کلادم قطعی سلام نکن. مردمی دیخوان، مردمی خوکسار بسیار برایم بسیار دوستشون میدارم. من هم یکی مویم دختری خولیگانی من، دختری که با من مانند خونی من. اگر که گذشت مای دنیا بدون که تو یک فرشته داری، تنها نیستی. و шоу барномаи парвоз аст. Ин навбат ба ҳамаи шумо кайфияти болида ва рӯзи рӯзгории ободро таманно мекунем. дӯстони азиз, аллакачи хеле ки огоҳ ҳастед. меҳмонони оли қадри мо дар студияи Азия Плюс ҳастанд ва бо меҳру муҳаббати беандоза имрӯзатонро боз ҳам муборакбод мегӯему, идома медиҳем. хуб, шарики барномаи мо XL аст ки нерӯ ва тавоноӣ ва ҷасоратро боз ҳам зиёдтар мегардонад. меҳмонони мо ҳастанд бонуи хушсадои тоҷик Ёсамин Давлатова. истиқбол мегирем. Ёсамини азиз, хуш омадед. زیاد خوش باشن. تشکر. سلام میخوام به همه شنوندگان میرسونم. تشکر برای دعوت، برای احترام، برای محبتاتون. زنده باشین. سلامت باشد. инчунин дӯстони азиз, шунавандагони гиромии қадр, ҳунарманди ширинсадо, оне ки навбат дар Тоҷикистон дар душанбеи азизи дидаи мо меҳмони оли қадр ҳастанд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Ҷамбул Муҳаммедов. ҷамбули азиз, шумо низ хуш омадед ба студияи Азия Плюс. ассалому алайкум. аҳмад, хушвақт бошед. саломат бошед. аз дидоратон бисёр хушҳол ҳастем. сабаби муваффақияти ин ду сарояндае ки мо даъват кардаем, ин таронаи зебои кабутар мебошад. хоб, қаблан Ёсамин ва баъдан Ҷамбулро дар бораи ин тарона гӯш мекунем. марҳамат, чӣ гуна ба дид омад ин идея ва ғоя? албатта чанд боре ки гуфтем ва аввалаш худованд сабаб мешавад ва дуюман аз тарафи оҳангсозон Кайзин Шамсиддин пешниҳод шид. як суруда ба ман равон кардан, суруди кабутар. исполнитель Ҷамбул, сарояндаи хушовоз, бисёр ба ман мақбул шиду суруд ва характерои худма дар мо суруд дидам. хиёл кардам ки ҳамин чиз мада зебандатарай ва бисёр ба ман писанд омад. шурӯъ шуд аз ҳамин чиз ки соат 12 шаб тақрибан равон кардан. баъд мо пайкор шудем, суруда mp3 кардем, иҷро кардем, баровардем ва бо санъаткорони Тоҷикистон акай ташриф ки бисёр шояд номои одамое ки ҳамроҳи ман меҳнат кардагиан нагирифта бошам. аввалан ҳузурхоҳам оно бисёри дастгирикунандагон буданд ва бугум ба ҳамашон ташаккури зиёд. касира номаша нагирифтам. аввалан бахшиш, барое ки ҳурмати беандоза дорад нисбати ман. як наворбардорон буданд бачаҳои беҳтарин, инсонҳои хоксор ва бисёрам меҳрубон. дӯстон групп аз тарафи оно пешниҳод шид ки ин суруда клип кунем ва баъдан идеяҳо ба фикрмон омад. акай ташрифа даъват кардем ва рад накарданд. ташнаи санъати тоҷик, ташнаи як чизи хуб будем мо ки ҳамон чиза ман дидам. бароям ташаккури зиёд ба ҳама, ба Ҷамбул ки сабаб шиданд имрӯз мо дар Тоҷикистон шинохтаи мардумем ва ҳавасҳои маро бисёр ба ҷо оварданд. ташаккур. ман Ҷамбулро бениҳоят хуб мешиносам. бо ин тарона як ҷоизаи махсусро ҳам гирифта буданд. хеле просмотри зиёдро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ба даст овард дар ютуб каналҳои махсус. ва Ҷамбул чӣ гуна ба дид омад ин тарона, ин кабутарро чӣ хел шумо интихоб кардед? кабутар манам Ёсаминам амзал машҳур шудам ба сабабчи инсон, худо сабабчи кадаги
ustoz Nobawar Chanarov mo rahmat megim. درست Chunki moya hami kabutar mana O'zbekiston ham xil mashhur kat, Yosamina Tojikiston ham xil mashhur kat. این من خورسمان همین سروده استازبان من پرسیده اجازت گیته بعد برواردگ من بهترین دوشونه گیته این بعد این خیت شدن سانی من دوشنبه به اومده استاز نوباور چناروفه خودشانه دیده دوشونه گیته بعد رفتگم من همین گفتنه که من از نام خودم یعنی از نام یاسمین البته استاد با ما تشکر رحمت میگیم این سروده O'zbekiston با کدام bir restoran با یک من نغز جوریم دوستم فهمیده که همه استاد Nobawar Chanarov bayashona بعد من با روی کرد زور سرود زور بوده است ای بعد من باید معقول شد تیز در درونی یک روز ما تیار کردیم ای بعد استاد ما اینستاگرام من وای کده استاد با نیستم اون کس باید معقول شد هم مایل رخصتشان گیتیم ای سبب همین من دوستم جسور ابراهیموف خودش ارنجرافتچیک نغز موزیکا سبب همین اکن خدا هم کی در سبب میکنه تو در قد یکی از ترانه‌های زیبا برآمده است و سبب پرسیدن هم شنوندگان عزیز در آن است که امروز یاسمین و جنبول یک اقدامی تازه رو باز هم پیش گرفتن آنها این ترانه رو به شکلی دویت آماده کرده ایستادن و البته باز هم ترکیشی رو با وجود آوردن و پیش از همه دوستی رو باز هم مستحکم تر گردانده ایستادن بعد زمزمه آن رو به شکل زنده از جانب این دو هنرمند کم ترک گوش میکنیم بعدا شکلی پورایی آن رو خب رفتیم البته چی بانیم با جان و دل اولا گفتنی های زیاد دارم بگم هرچند که بگم سخنام ها کنار نداره برای که تشنه گپم تشنه صنعتم بسیار فکر دارم و چطوری که جنبول گفتم تشکر خود ما اولا با استادایی که در حقیقتا هم سبب شده که این سروده ما خوندیم در حقیقتا هم هنر دارن دوست داشتنی شخصا برای من و چطوری که میدونم فهمیدم درباره جنبول هم همین خیلی و صنعتکاران ما بگم دوست داشتنی در دیگر جاها هم مثل استاد دلیر نظر که بسیار آهنگای دارن که شاید با دل ما بگم نزدیک نوتهای دل ما و تشکر با اونا ما هر جای شدم شاید از حسابی کمی جوانیم باشه رحمت فراموش میکنم و امروز هم گفتنی ها دارم که بسیار دوستشون میدارم حرمت میکنم نسبت صنعتشون هنرشون همه وقت یک نگاه خوب دارم برای ما البته یک 4 مصرعکشم میخونیم نه که امیدوارم که هیچ کس نمیخونش بهترین озер дуэти ки бо номи кабутар ҳар дуятон хонда истодедам ҳамин шакл хоб бисёр клипи хуби иншоллоҳ ва ҳар як чизе ки сабаб мешавад беҳуда нест хаёл мекунам ҷамбул беҳтарин инсон беҳтарин бача дӯст ва фахр мекунам ки имрӯз як суруд сабаб шуд ки моро якҷо овард барои як навгунию як дӯстӣ ин ду давлат мешавад иншоллоҳ мустаҳкамтар мешавад дӯстӣ бале ва ҷамбул бо эҳтироми зиёд аввалан шумо ягон 4 мисраша бигӯен ё дуташа баъд ма дуташа حسن جماله خیالم oldu شیرین وصاله gözümde kaldı بگیر دستم مستم مستی جماله شدم خسته بستم دل به نگاه
آه تو کبوتری یا کی پری آیز دلبر گونچه چرایلی آه تو کبوتری یا کی پری آب گلستان دلم میبری. سلامت باشید. سلامت باشید. خسته نباشید. دوستان عزیز شنوندگان گرامی قدر، شو برنامه پرواز ادامه دارد و این لحظه باز هم با یاسمین فجنبول صحبتمان رو ادامه میدیم. خب یاسمین عزیز، دوران کودکی شما در کجاها گذشته است؟ در کجاها بوده؟ در کجا تحصیل کردید؟ عموما شما وابسته به صنعت یگان آموزش گرفته اید؟ راستی از خردی خودم، از زندگی خودم حالا با کسی قصه نکردم، فقط بگم خانگی یا دوست و نزدیکا، ولی به مردم هیچ چیز نگفتم درباره زندگی شخصی خودم. و کودکی بسیار شیرین دیدم، کودکی بسیار غیرعادی دیدم که حاضر در یادم میزنه. بسیار حالتا برای ما یک فیلم تصویریه که به ما بسیار امید، بسیار یک آرزوها و یک دنیای دیگر کشودگی. دختر کلابم و فرزندی تاجیکستانم. اولین سخنم که فخر میکنم که امروز خداوند سبب کرده مرا در ملک تاجیک زبان، مردمی تاجیک، یک بگم تاجیکستانیم، دختر کلابم. پدرم بچه کلاب، آچه جانم دختری دوشنبه و یک دیگر دوست داشته. بگم یک ما را به دنیا آوردن و بگم مرا ببین مومم، به قولی تاجیکانه خدمت مومم به وی رساندن، کلام کردن که امروز بسیار خرسندم. شما باور کنین شاید حرفم کمی کودکانه براید، کمی نادرست براید، اما در حقیقتا همه بهترین تربیه را یافتم، بهترین زمان در کلان شدم. بگم در مبانی بچه ها کلان شدم. من یکان لقب داشتید؟ چی میگفتن؟ نه، من یاس میگفتم، یاسمین یاس. بله. و بگم از یکان بچه رو سادگی هسته؟ بله، به این همیشه حتی بچه ها که بشینی، بچه های امکیم همشون پسر بودن. بله، بعد در موبایلشون یک من بودم دختر. جای شرمش نیست هنگامی که او را پسر امکم پدرشون میشنوندن. و در تاجیکو همین نمود یک رسم و آیینه که هر تابستان یا هر زمستان یگان فصل که سال موی سر کم میکنن، به قولی بگم کال. بله، و او قطار میموندن. مورا ما که دختر بودم، نیک ما در قطاری هم مویس میکردم، میرفتم او را که شما موهاشون کم کردین ایمارم کنین. و بگم با یک 7 بچه امک ما از چیزی نمیترسیدم، از یگان بچه خودم از بچه فرقیتی نداشتم. حالی هم مرا میگن که یاسمین تو بسیار خاراکتر بچگی. میگم خیلی در مبانی بچه کلان شده باشید، البته با بچه کلاب. برای همون فخر میکنم، کودکی بهتری ندیدم، کودکی شیرین ندیدم. بگم بازیچه های ما کوکلانی، به قولی که حاضر دخترها پرنسس و یک بگم یک لختکای زیبا، ایما دیگر چیز بود. او چیزایی که ما بازی میکردم بگم با لحجه خمون چلیک دنگل میگن، چلیک دنگل، بعد رگتکا. بله، بسیار بگم خاراکتر خولیگانی داشتم. همراهی این بعد یاسمین خولیگان چه صنعتکار شد؟ اولا همون وقتا میخوندید بولوی در وقت و تپایود؟ البته ما صنعتکاری را بگم ای زمانی که خدمت در یاد دارم، ای زمانی که خدمت میشناسم، از همون لحظه همراهی من در دلم، در قلبم، در فکرم، در آوازم میدیدم. البته میخوندم سرود، اما سرودای تاجیکی نه، راستش میگم، چون که خورد بودم بسیار فیلم های تصویری را دوست میداشتم. مولتیک بله. اما دیگر اونجا بود مولتیک اناستاسیا بود، زولوشکا بود، بسیار میدیدم، دوست میداشتم و با ما تقلید میکردم. اولین زینه‌پویایی که ما
сурудхониро фаҳмидам, эҳсос кардам сурудхонӣ чия. Ай филмҳои тасвирӣ ва кинофилмҳои ҳиндуӣ ки Шорух, Каҷол, бисёр чизоро дӯст медорам, бисёр кино ҳунарро дӯст медорам. барои ҳамин нолаҳоятон бале мактаби ма ай ҳамуҷа забони русӣ, ҳиндуӣ, эронӣ ва баъдан тоҷикӣ. ҳангоме ки ма ба дигар забонҳо суруд мехондум, тоҷикӣ қати уқа бовар надоштам ки ма шояд битонам ё не. дунёи тоҷикӣ, санъати тоҷик бисёр калона, бисёр бугум як лаҳҷаву як ширинии хича дора ки шояд дигар давлатҳо аз ҳудаи чиз наброянд. Фалак ҳаст иҷа, сурудҳои халқие ки мардуми мо месароянд, шашмахон, бале ин чизо беҳад мушкиле ва ма ин чизоро дар худам надоштам, бовариам надоштам ки ма як рӯз дар Тоҷикистон овозхони дӯстдоштаи мардум мешам. Аммо ҳангоме ки калон мешидай, ҳангоме ки каме ба воя мерасидай, ҳамин санъатам 30 сол доштай. бугум ай хурди мультик тамошо кардам, кинои ҳиндугӣ иёра тақлид мекардам. Каме калонтар шидам, синфи бугум 7 агар хато накунам. бо забони эронӣ Мусин Човушӣ, Сиёвуш Қумайшӣ, Гугуш иёра гӯш медодам ва санъаткори дӯстдоштатаринам ки ҳеҷ вақт ҷойша ба касе наметавонам, ин Мусин Човушӣ, барои ки ба дили ман бисёр наздик мехонад. Бисёр сурудои нолаҳои аҷоиб дорад. Ман мегуфтам ки ин санъаткор чӣ дард дошта бошад ки ба ин мард биданаш ин қадар месӯзад, овози сӯзишнок дорад ва дар бораи ҳамин чизо бисёр ҳам барои ман интересный буд. Бисёр ҳам барои шумо ҳам ҳамин дард доред, ҳамин хел ягон дард доред. Санъаткор бедард намешавад. Не ки дардои худам ман дӯст медорам, дардои ман имрӯз маро сохтаянд. ва чӣ шуморо бештар ба дард меорад? чӣ дилатонро ба дард меорад? нола мекунед ва худатонро сабук ҳис мекунед? бале, медонед бугум имрӯзҳо ҳама мара Ёсамини Хулиган, як духтараке ки бисёр ҳам оддиям, дар ҳақиқатан ҳам оддиям, фасону ин чизора барои худам уқадар дӯст намедорам. Мегум инсон ки агар ҷавон боша, ҳамин худаш як зебогие, ҳамин худаш ай худованд як тӯҳфае барои ман. Пас ман чӣ ба як чизи дигарро бигирам, одат надорам. Барои ҳамин бале, табииро бисёр дӯст медорам, беҳад. Шояд ба ман назеба, шояд ман бояд зеботар бошам дар ҳамин санъати тоҷик, аммо намедонам фикром, тарбиям, ай кӯдакӣ ҳамин хел омадам ки ҷавонӣ ман бисёр қадр мекунам ва ҳоли зебогиам ҷои хича дора, ҳоли фасониам ҷои хича дора. ҳангоме ки модар бошам, зан бошам, ин ҳолатда баъд метавонам ба синни солум бугум фасон кунам, зарузевардор пӯшам, шояд ҳоли ҳаваси чизора надорам. Аммо ғам намедонам, барои ман ғамам нест охи, барои ман як дарди ширинай. ошиқ шудед? албатта, беошиқӣ намешавад. аввал шояд ҳамин чиз бештар шуморо водор мекунад ки ин қадар сурудҳо пурдарду пурнола барояд. ростӣ медонем, ошиқ ҳастам, ошиқи санъатам, ошиқи сурудам, ошиқи филмам, ошиқи худамам. аввал дараҷа духтари ошиқшавак нестам, ростша мегӯм. бугум дӯст шахсиро дӯст медорам дар оянда ки танҳо шавҳарам бошад. Барои ҳамун дилма ҳар кас да наметам. зиндагида инсоният бехато намешавад. ҳар як қадами мо шояд хато бошад, гуноҳ бошад. барои ҳамин албатта дӯст доштам ҳамин бугум уқадар вақти зиёдам нагзашта, тақрибан 1 сол мешид ки мегуфтам ошиқӣ чӣ бошад? Ай худованд, мегуфтам эй худо, чӣ ба ин қадар нафаро дил доранд, ошиқ мешаванд, ман чӣ ба дӯст дошта наметавонам? яъне ягон касда ошиқ намешам. дарди ишқа ҳис накарда будам умуман дар худам ва бехабара ин будам ки ишқ дигар чиз будае. ишқи аслан ишқи модарае, ишқи волидайне, ишқи оилае ва ишқ дар як ҳолат рост буда метавонад ки
танҳо мегӯм ку шавҳар оила барпо кунӣ. Ва имрӯз гуфтанӣ ҳастам ки ошқӣ мегузаштам ва дарду сӯз хотира албатта мемонад. Не ки барои ман и дардои ошиқӣ нест, дардои кӯдакиян, дардои санъат. Ман ки дар ҷодаи санъати ҳунар бисёр ҳавасҳо доштам, аммо аз тарафе ки оиламон камтарак бародарои рашкӣ дорум, ду бародар дорум, беандоза рашк мекунанд. Ман нахонмаган суруд нахонмаган. аввал намемонданд, аввал мактабода бисёр ҳавас мекард. Ман ҳатто шумо бовар мекунед, ман дугона надорум умуман. То ҳозир дорум дугонаҳом у нафарое ки дар касбу корманд. Визажист, мекап артист, моҳира мекапа бисёр дӯстиш медорум. бисёр духтари бафаҳмай. Ман ура дӯсти худам мегум, модарма дӯсти худам мегум, хоҳари ҷигар, банди ҷигари худам, гум фарзанди падари худам. Иёан дӯстои ман. Ва ҳамин рӯз местам фикр мекунам, мегум аму корои аком ҳеҷ хато набуда ё самим. аввал зиқ мегуфтам чӣ ба ҳама телефон дорам, ман да иҷозат наметам. духтари синфи 11 будам, иҷозат набуд, бисёр рашк мекарданд. агар дар кӯча мегузаштам, салом мекард ягон духтар қати ман, тра ҳаму духтар чӣ кард? Ягон бачака гуфт ки ҳаму тра дӯст медора, гап расонта. номерои ком бачаеро додад. иҷа биё, каладам мегуфт бо. бисёр дар ёдам мезанам. акои ман беҳтарин шербачаам, бисёр дӯстшон медорам. агар ҷа примоӣ дорам, агар дидеста бошам, раҳмат мегӯм. барои ӯ раҳмат мехонам ки дар ҳақиқатанам ин чизоро дар вақти дар корӣ айма дур карданд. ҳозир вақте ки клипҳои шуморо мебинанд, сурудҳои шуморо гӯш мекунанд, чӣ хела? ӯ ҳар ҷое чӣ реаксия нишон медиҳад? ва бисёр хурсанд мешаванд. ҳамроҳи ман механданд, ҳамроҳе ки бигирем қаторам гирия мекунанд. ин хел бугум бародару ман дар хоб ман намедидим ки худованд ин қадар маро хушбахт мекунад. хушбахтия ин зиёд намешавад. бовар кунед. барои ҳамин ташаккур мегӯм. ҳар касе дар зиндагим омадай, сабаб шидай, барои ман бисёр ҳам қадрдонай. ман ҳеҷ каса дар зиндагим бадбинӣ надорум. нисбати ҳама муҳаббат дорум. барое ки ӯ сохтаянд мара, характер ба ман омӯхтаянд, ба ман зиндагӣ кардана бугум хубтар фаҳмондаянд ки ин хел нео бояд ин хел бирай, ин хел нео ин хел як одами бугум ғайриоддия ма сохтаянд. барои ҳамун иҷозат набуд аввалмада санъат. мактабода ягон кружок меган, бисёр ҳавас мекардам. мактаби мо назди хона монда буд. акои ма дуртар мехондам. дар маҳалла зиндагӣ мекардем. баъд ман наздиктар буд мактабам, нигоҳ мекардам ай тирезаи мактаб ки акай ма гузаштай ку ма як баром об харида ҳатто метарсидам. банди дилам меларзид ки изо мекашидам. дар назди ҳамсинфон мегуфт ки ҷа биё каладам. қатиё салом накард. ҳеҷ кас маро дӯст намедошт. ягон бача ба ман наздик намешид. духтар ку уст беста мегуфтанд ки ако ёдам хирай. бисёрам рашкиня бовар мекунед. ба як кинё, ба як азобо ма биромадам имрӯз. не ки ҳамроҳи бародаром азоб кашидам, ҳамроҳи ӯ шабои бехобӣ кашидам, дар студиёву дар клипҳову бисёр ғалтидам. вақте ҳангоми дар клипҳо велик аст, суруда ҳангоми гӯш мекунам, мотив ҳама вақт дар сарам пеш меояд. чашмам дахт ман мебинам ки дар болои ҳамун велик дар мошини ҳамин рафтестамам. хел агар не ҳоли ман ҳамун чиза накардам, не ки мебинем пешакӣ. агар ҳам натонам ам кора, ман бояд дар муддати кӯтоҳ бояд ёд бигирам. аком меган ин сарсахт, охи ту суруда кардай, ту ин чиза наметонӣ, чӣ ту аюдаи кор мебурӣ. баъд мегӯм ами шумо ёрдамам тед ман метонам. баъд ҳангоми дар клипи ёри кӯлобӣ бисёр ҳам мардуми кӯлоб, мардуми тоҷикистон, ҳама мардум бугум ба мошиниҳои гаронбаҳо намегарданд. шахсан худам бисёр духтари оддием ва мардум чизи оддиро дӯст медорад. мардум бугум хоксорай, мардуми деҳқон, мардуми хоксор бисёрам, бароям бисёр дӯстшон медорам. маам якеам моем ва зиёди хидмат ҳис намекунам. медидам ҳавас мекардам, ма болоям ида бишинам ҳай кунам, суруд бихонам. як рӯз ҳамаги вақт доштам ки и клипа кунам. баъд великда ғалтида, поҳом хун шида,
бисёр дар як рӯз ҳамагӣ ман велика ёд гирифтам. Аз ҳичи дунёӣ наметарсам ҷуз худо. барои ҳамун мегуфтанд ки ин қадар ту лад мехӯрӣ, ту ин қадар гирья мекунӣ, о ту маҷбурӣ, ту бигӣ ягон чизи дигар кар. Неда, ман бояд ҳамаи чиз бисёр кӯдаки бигӯм якравум. баъд ёдам доданд аком ҳама вақт дар ман, дар вақти гирьёҳомам, хандаҳомам, ғалтиданомам ҳамчун бародар, ҳамчун падар бисёр дӯстшон медорам дар ман. барои ҳамун медонанд ки Ёсамин кияй, барои ҳамун иҷозат метаҳанд. Санъат ҷои дунёи бадхоҳон нест. Санъат ҳунаре аст ки худованд ҳар кас дар насиб намекунад. барои ҳамун ҳар чизе ки худо дода, чӣ ба ман дар ҳаво ҳавола мекардам, албатта бо дили соф, бо роҳи рост. аввале ки пеш дар ҳамин санъаткор шидам, мегуфтанд ки Ёсамин, санъаткорӣ бисёр мушкиле. ту шояд натонӣ ба ин одату рафторот. як духтаре ҳастам ки гапи худам, кори худам, ҳар чизи худам дар махлуқ шава ҳамонро мекунам. гапи як каси дигарро гирифта наметавонам. шахсан як кас бигӯяд Ёсамин, ту ин либоса нева, ин либоса пӯш. агар ҳамун либос зеботар, қиматтар боша, ай либоси ман интихоб кардагӣ, ман интихоби худ ман интихоб мекунам. бисёр як характерҳои бале як равӣ дорам. шоядам зебо набошам, шоядам хушрӯ набошам, шоядам сахти бадодӣ бошам, аммо худамам касе ай худам зиёдӣ намесозам. ҳамин хеле ҳастам, ҳамин хеле бишносанам. барои ҳам мардум маро дӯст медорад. хиёл мекунам ки ҳар чизе дорам. бале ҳар чизе дорам. меҳрам ай овай, дилам ай овай. имрӯз дастгирии калон мардуми ма ба ма доранд. барои ҳамун умуман ба кулли дунё, ба ҳама раҳмат ки маро мебинанд, дӯст медоранд, ҳурмат мекунанд, тамошо мекунанд, душманӣ мекунанд. ҳатто ман душманома ҳатто дӯст медорам. бигӯм ба ман як дарс нишон метаҳанд, ба ман меҳрубониро ёд метаҳанд. шукри худо, алҳамдулиллоҳ. бисёр хурсандам. имрӯзам дар ҳамин ҷа қарор доштанам. сухан гуфтаном барои ман як фахрай. барои ҳамун гапои ман ҳадда канор надорад. ҳарчанд ки бигӯм мара момам калон кардагӣ, ман духтаре бигӯм кампирак меган, сергапам меган, насиҳатчӣ меган, очам меган ки бисёр хушрӯ кар мезанед Ёсамин. сабабаш чӣ боша? мактабро бо баҳои чанд хондаед? дурӯғ намегӯм. ман математика бисёр бад медидам аз хурдӣ. дӯст намедоштам. мактаба шукр бисёр ба баҳои хуб вай кардагиам, хатм кардагиам. бале нақлатон бисёр хушрӯ. шоириам мекунам. инам бад меҳмони мо ҳам сарояда ва ҳам шоир Ёсамин даъватова. Ёсамин, шумо гуфтед ки дар лаҳзаҳои мушкилиам ҳамон вақти сабту дигар чизҳо бародаронам доимо ба ҷои падар ҳам ҳастанд. падар тарк карданд шумо? бале, падарам бигӯм аз дунё гузаштанд, фавт кардагиянд. шумо ҳамон лаҳза падарро дидаед? албатта. чанд сола будед он вақт? бигӯм о қадар нашида, вале як тақрибан як сол пеш. як сол пеш. сабаб чӣ буд? бисёр бемор будам падарам. бале, бемори вазминияи саргузаронданд. ва санъати шуморо диданд? албатта. падари ман бисёр ба ман монанд. чӣ мегуфтанд? мегуфтанд духтари хулигани ман, духтаре ки ба ман монанди хуни ман. ҷони мо ата мегем, ба қавли кулобигӣ ата мешавад. ин се нафар ки дар шаҳр калон шудаям дада меган ва ман ата мегуфтам. ман дар кулоб калон шудам. ҷони ата мегуфт ҳар ҷое бошӣ, ту будон ки ман имрӯз шояд барат набошам ва агар ки гузаштам ай дунё, будон ки ту як фариштае дорӣ, ту танҳо нестӣ. ва бахшиш бисёрам эҳсосӣ шидам. духтари пурзӯрам, аммо ҳолатҳое мешаванд ки бисёр ёдаш мекунам. падар охир, падар. бале, ними ҷону ҷигар. албатта. рӯҳашон шод буд. амин. рӯзҳои хушнудии шуморо ҳам диданд. бале, ба ман дуо доданд. ай ҳама муҳим. ба ман дуо доданд. ба ман бисёр ба ӯ монандам. характерҳои бачагӣ,
бисёрам духтари нотарсим ва падарам рафта. Баъд имрӯзо суол мекунам, духтари кӣ? Духтари акаи давлат. Духтари давлати Кулобӣ, духтари Кулоб, духтари Тоҷикистон. бисёр ҷура дорам, бисёр бародар дорам. Зиёдиёш мардан. аз сабабе ки дугона надоштам ай хурдим, бисёр бо мардо дӯстӣ мекунам. Намедонам, шояд рӯҳияти ман ба вомонанд бошад. бисёр мардора дӯст медорам, эҳтиром мекунам. хонуморам, модаронам, ҳамаро дӯст медорам. шахсан падарам бугум бемор буданд, дарди ғами зиёди ҳамиай ки маззаи дард, яъне дарда дар чӣ мебинӣ мегӯянд, шояд ту ошиқи сахт зиндагиро дар зиндагии ошиқӣ шикаста бошӣ. Не, барои ман хандоваре ки ман барои ягон писар қалби хидмати даст битам, гирья кунам. ай ҷавониҳо и чизо мешаванд. Не, ман танҳо барои падарам гирья мекунам, танҳо барои модарам гирья мекунам, барои он нафарое ки дар ҳақиқатанам қадри и оби чашма доранд, барое ки сабабанд дар зиндагӣ, як хуни маҳанд. ӯо ки намебуданд ман намешидам. барои ӯо ман гирья мекунам, барои ӯо ман месӯзам, барои ӯо ман мегӯям ки ман ғамгинам. и ишқ ошиқӣ боша ё як дардакҳои ширине ки мегузаранд мераванд. дардай ҳамун ҳисоб фаҳмидам. падарам бемор буданд, як 3-4 сол бемори вазмине ки аз ҷо хеста наметонистанд. имрӯзо бисёр механдам. кепкаки мондаги дар клипи кабутар бугум ҳама вобадои падари ман. падари ман ҳар як баромадам дар меомадам, атаҷон либоси ман чӣ хелай? бачам ҳар ҷое бошӣ, либоси милитай хотир наброр. бисёр чизакҳои бачакиро дӯст медорам, либосакҳои оддии бачакиро дӯст медорам. мегуфт ки бачам сархамом накун, ҳар ҷое бошам доима бо тай. санъати ту барои ман, интихоби ту барои ман болои ҳама чиза. барои ҳамун бугум дастгирии оила зиёдтар ба ман расид. барои ҳамин ман дар муддати кӯтоҳ дӯстдоштании мардум шидам. ҳеҷ вақт ай хотирам намебарояд ки бародари калонии ман, он нафарое ки маро сарзаниш мекарданд, дугона барои ту айб мегуфт. дугона не, дугонабозӣ накун. мегуфтам хай барои чӣ накунам, сабаб дар чӣ бошад? бачам ту дар яки ягон касака дӯст медорӣ дар зиндагӣ, гуноҳҳои сахт бисёр шояд кунӣ ва ман бародари тиём, ман туро намемонам. ту ғами дилта ба дугонат не, биё ба ман бугӯ. ту ғами дилта ба бегона не, ба ман биё бугӯ. и хел мегуфтанд мадар. баъд дар ҳақиқатанам бисёр кори хуб мекардаянд. фаҳмидам ки агар дар оянда фарзанддор бошам, бо қолаби ҳамун кӯдакиҳои худам калоншон кунам. шояд барошон ҳама чиза натам, барошон ҳама чиза накунам. имрӯз шумо муваффақ ҳастед. аз суханрониятон маълум аст ки бисёр хушбахт ҳастед. алҳамдулилло. азизи халқ ҳастед, ширин сухан ҳастед. духтари Тоҷикистон, духтари ҳар як мардуми тоҷик ҳастед. хостгорҳо омадастанд? мепурсам. хостгорҳо бисёр. ин хел духтара албатта ҳар кас орзу мекунад ки соҳиб шавад. нақшаҳо чӣ хел аст дар оянда? нақшаҳо дар оянда бисёр духтари меҳрубонам, ҷои таърифаш нест. мард манора дар зиндагим болотари худам мемонам. бисёр ҳам духтари сархамкунам. ҳар чизе ки шавҳарам ба ман бига, гапи ӯ барои ман қонун аст, чунки ӯ мардай. ман дар зиндагӣ мард интихоб мекунам. санъаткорӣ бисёр мушкил аст ва бо характерҳои ман, бо одатҳои ман беандоза мушкил аст. махдум ранги бачаҳо характерам ва очам мегӯяд бачам хай духтари калон шидӣ, хостгорҳоам омадистанд, биё ягон касака интихоб кун, биё. ба шӯхиш мекунам. бисёрам духтари шӯхам, ҳоле немеодад то ман касе намедонам. бисёрам шӯхиш мекунам. меоча ҳамин духтари бачасуратиро ки дӯст медорам. бисёрам шӯхиёш мекунам. бисёрам дар хона бо беҳад оддиям, беҳад хулиганам. баъд мегӯянд ки хай бояд одам дар зиндагӣ дӯст бидора бачам.
хонадор баша, ягон касака бигӣ хушбахт баша. Пага ба ма мега ягон духтарак ки ранги хидат боша, зардакои ғавсак. Бо ғавсак мегам. Буз балача. Бисёр бугум ҳавасҳои зиёд дорад модарам. Иншолло ҳавасҳои ӯро ҳеҷ вақт ба замин намемонам. Шавҳар карданам ҷои хича дора. Албатта аммо бачаеро интихоб мекунам ки интихобҳои мара эҳтиром кунад, нисбаташ қадр кунад. Бачаҳое ҳастанд ки умуман дар ҳамин замон мегӯянд ки санъаткорӣ он қадар касби хуб нест, шояд ҳам интихоби ӯ дигар бошад. Аммо марде ки барои ман санъати мара иҷозат надиҳад, ман ҳеҷ вақт интихоб намекунам ӯро. аввал дараҷа ман худам зиёдтар дӯст медорам, баъдан як нафари дигара. барое ки агар имрӯз ман набошам, агар ман юсамӣ набошам, мара касе интихоб накунад. Шояд эҳтироми мара касе ба ҷо наёрад. ва барои юсамин шидан ман да бари худам истодам, қавӣ будам. пас ман чӣ ба ай худам бигзарам барои як каси дигар? И фикр мекунам ки камтар кори аҳмақист. бачаеро интихоб кунам ки дар зиндагим санъати мара ҳурмат кунад, эҳтиром кунад, дӯст бидора мара. ва ман ҷону дилам, тамоми ҳаётам, нафасам ай ӯ ай. иншолло оли ӯ бача пайдо нашида ҳастанд бачаҳои хуб дар гирду канор. бачаҳои хубанд, бачаҳои зебоанд. ва фикрштам будам ки оиладор бошам. фикрштам ҳам як каме пеш будам. бисёр ҳам инсонҳои хуб қатъишинос шидам. оилаи хуба дидам. оилае ки ба оилаи ман бисёр наздикай. бугум оилаи пешрафта, модари қавӣ, апаи қавӣ, бачаи хуб. аммо ба худам ҳама вақт мегузорам, ба худам ҳама вақт фикр мекунам. як муддате ки мегӯям бишносам ва баъдан қадам монам. беҳтарин. хай иншолло мақсадҳоятон устувор, духтари ҷасур ҳастед. туи ки кадам ҳатман ҳамаро даъват мекунам. туи ки кадам ҳама хабардор мешавад. шояд орзуам ҳатто ихелан, агар ки дар тоҷикистон бишава, туи бишава ки дар берун боша. беҳтарин. ҳамаро хайрот кунам. бале, мухлисом одамое ки дӯстам медоранд биёянд, дар хирсандӣ ман дар барам бошанд. беҳтарин. ба ҷо накунам хирсандӣ ма хушбахтӣ ма. ҷои ба ҷои нест хирсандӣ ва хушбахтӣ. бинанд дуогӯем ки ҳар касе ки ҳамроҳи ман дар бар май, шояд душманам боша, худованд мисли ман хушбахтш кунад. хушбахт бошад. арзандаи хушбахт шуданҳоят. ёсаминҷон хуш омадед. дастовардҳоятон афзун мегардад. ҷамбул шумо низ хуш омадед. азизотон бисёр шод ҳастем ва инҷо бахши иттилоотӣ тақдим мегардад. дӯстон бо Азия Плюс бимонед.